мақомоти тоҷикистон мегӯянд 158 шаҳрванди тоҷикистон имрӯзҳо дар кишварҳои исломӣ ба таври ғайрирасмӣ таҳсил мекунанд. ин омор аз забони Абдураҳим Холиқзода, раиси кумитаи дини тоҷикистон, дар ҷараёни нишасти матбуотие дар душанбе садо дод. дар пайи нигарониҳо аз майли ҷавонҳои тоҷик ба ақидаҳои ифротиву ширкат дар гурӯҳҳои мазҳабии тундгаро, ҳукумати тоҷикистон аз соли 2010 ба ин сӯ наздики 2900 донишҷӯро аз кишварҳои исломӣ ба ватан баргардонидааст. ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ, ки дар ин нишасти матбуотии солонаи раҳбарияти кумитаи дини тоҷикистон ширкат кард, аз душанбе ба суҳбат ҳамроҳ мешавад. Зарангез салом, мо медонем ки масъалаи гароиши ҷавонон ба гурӯҳҳои тундраву террористӣ ва ҳам сафари шаҳрвандони тоҷикистон ба ҷангҳои Сурияву Ироқ дар солҳои охир ҷиддан мояи нигаронии мақомоти тоҷикистон шудааст ва оё дар ин замина раҳбарияти кумитаи дин чиҳо мегӯянд? бале хиромон, дар нишасти кумитаи дин таваҷҷӯҳ ба ҳамин мавзӯъ, яъне гароиши ҷавонон ба гурӯҳҳои тундраву экстремистӣ ва ширкати онҳо дар ҷангҳои хориҷ бештар шуд. масъулини ин ниҳод ҳам бештар аз омилҳои пайвастани ҷавонон ба чунин гурӯҳ ҷараён ва ҷангҳо суҳбат карда гуфтанд, як омили аслӣ дар дур мондани ҷавонон аз тарбия ва назорати волидон ва сӯистифода шудан аз эътиқоди динии онҳо мебошад. Абдураҳим Холиқзода, раиси кумитаи дин, ҳамчунин иброз дошт ки ҷавононе ки дар хориҷи кишвар бо гурӯҳҳои ҷиҳодию ифротӣ пайвастанд, бархе аз роҳи муҳоҷират аз Русия рафтанд ва бархе ҳам онҳое ҳастанд ки тариқи ғайриқонунӣ гӯё барои таҳсил ба кишварҳои исломӣ рафта вориди чунин гурӯҳҳо шудаанд. аммо ба фарқ аз дигар ниҳодҳо хиромон, ки аксаран дар ин маврид нигаронӣ мекунанду бонги изтироб мезананд, масъулини кумитаи дин гуфтанд, шумори ҷавонони тоҷик дар қиёс бо кишварҳои дигар дар сафи гурӯҳҳои ҷиҳодиву экстремистӣ камтар аст ва аз ин нигоҳ вазъи тоҷикистон ҳам чандон буҳрониву хатарнок нест. аз ҷумла Асомиддинзода Тоҷиддин Исломиддин, муовини раиси кумитаи дин, дар суҳбати алоҳида ба мо гуфт: البته باید بسیار تاکید شود روی مسئله، ولی نه اونقدر وضعیت جنوبی تاجیکستان بحرانی است که باید احساس خطری جدی کنیم. چون که من شخصا همچون یک تحلیلگری همین سوحه میدانم که جمهوری تاجیکستان نسبت تمام کشورهای حتی پیشرفته دنیا در این زمینه موفقیت‌هاش بیشتر بوده. در ضمن در رابطه با تعداد جوانانی که شامل گروه‌های تندرو و تروریستی شدند، رئیس کمیته دین گفت آنها هم از معلومات کمیته امنیت کار می‌گیرند و با این نهاد همکاری دارند. کمیته امنیت هم شمار این جوانان را بیش از 300 نفر گفته بود. як мавзӯи дигари мавриди таваҷҷӯҳи журналистон дар нишасти матбуотии раҳбарияти кумитаи дин ин имтиҳонгирӣ аз имомхатибон ва сабти масҷидҳо будааст. дар ҳоле ки ин талабот вориди қонуни нави дин ҳам шудааст, ҳамоно аз назари мунаққидон яке аз масъалаҳои баҳснок боқӣ мемонад, ба виҷа бо таъкид ба он ки тибқи сарқонуни тоҷикистон дин аз давлат ҷудо аст. Зарангез, оё дар ин замина чиҳо гуфта шуд? خیرامان، مقامات میگویند در سال 2014 264 امام خطیب با موافقه یا اتستاتسیا فرا گرفته شده است، اما در مجموع بنا به اطلاع کمیته دینی تاجیکستان در این یک سال اخیر 3589 نفر امام مسجدهای 5 وقته از ولایت و شهر و منطقه های کشور از سنجش گذشتند و از این تعداد 2886 نفر به مهلت های گوناگون به حیث امام خطیب انتخاب شده، 30 نفر ناکام شدند. تشکر. Зарангези Наврӯзшоҳ аз Душанбе буд.